салом бинандагони хабар тиҷи, ман Абиҷои Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. имрӯз зимни сафари кории Эмомалӣ Раҳмон кишвардории Тоҷикистон дар маркази ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ, бинои нави додгоҳии ноҳия, бинои қадам дар ноҳияи ва бинои хадамоти давлатии оташнишонӣ ва ситоди ҳолатҳои фавқулоддаи ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳро ифтитоҳ кард. бинобар иттилои дафтари матбуоти раиси ҷумҳур Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ субҳи имрӯз бинои нави додгоҳи ноҳияро ифтитоҳ кард. бинои додгоҳ бо назардошти беҳтар сохтани шароитҳои корӣ барои кормандон сохта шудааст. зимни ифтитоҳи бинои нав Эмомалӣ Раҳмон аз кормандони мақомоте даъват кард, ки барои фаъолияти поквиҷдона ва бо нафъи давлату миллат ҳидоят намоянд. манбаъ таъкид намудааст, ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар асоси нақшаи генералӣ дар маркази ноҳия шаҳраки Меҳрон барои беҳтар намудани шароити кории зиндагии аҳолӣ биноҳои наву замонавӣ ва истифода супорида шуд. инчунин президенти Тоҷикистон дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ бинои нави шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистонро дар ноҳияи Мавридӣ ифтитоҳ намуд. бинои нави шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ аз ҷониби Дирексияи иншооти ҳукуматӣ Дастгоҳи иҷроии президентии Тоҷикистон сохта шудааст. баъди ба истифода додани бинои нави қадам дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ барои кормандон шароити мусоидии корӣ ва истиқомат фароҳам оварда шудааст, таъкид намуд манба. ҳамзамон Эмомалӣ Раҳмон бинои тозабунёди дуошёнаи қисми мустақили хадамоти давлатии оташнишонӣ ва ситоди ҳолатҳои фавқулодда ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳро ба истифода дод. ба роҳбари кишвар зимни ифтитоҳи иншооти мазкур маълумот дода шуд, ки хадамоти давлатии оташнишонӣ дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ дорои парки автомобилии 2 адад нақлиёти оташнишонӣ, 10 ҳуҷраи корӣ, утоқи дарсӣ, таҷҳизоти зидди оташнишонӣ ва либосҳои корӣ, инчунин ҳуҷраи маишӣ ва бойгонӣ мебошад, ки барои фаъолияти фаврӣ мусоидат менамояд. дар ҳамин ҳол Эмомалӣ Раҳмон ба кормандони ин сохтор як адад воситаи нақлиёт тақдим намуд, ки бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз аст. сипас Эмомалӣ Раҳмон аз воситаҳои асосии оташхомӯшкунӣ, асбобҳо барои гузарондани корҳои наҷдодӣ ҳангоми садама бо либоси махсус барои хомӯш намудани сохторҳои харораташон баланд ва дигар намудани таҷҳизоти мусоирро, ки ба маъраз гузошта шуда буд, дидан кард. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. ба ки маъқул шуд лайк монед ва ба канали мо ҳатман обуна шавед ва ба комментария ҳатман нависед шумо дар бораи ин чӣ фикр мекунед. Мастчоҳ чӣ шуд, чӣ сохтанд ва барои чӣ сохтанд?